бахшида ба 24-мин солгарди рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар боғчаи рақами 8 шаҳри Турсунзода чорабинии дона барпо шуд. зимни чорабинӣ тарбиятгирандагон шеру сурудхонӣ карданд. қувваҳои мусаллаҳ яке аз рукнҳои воқеан асосӣ ва муҳимтарини давлат сипари боэътимоди ватанамон мебошад, ки ҳанӯз дар оғози ба истиқлол расидани кишвари азизамон таъсис гардида роҳи хеле мушкилу сангини таърихиро тай кардааст ва ҳоло қодир аст амнияти давлату миллат ва ҳифзи марзу буми кишварро пурра таъмин намояд. бешак доир сохтани чунин чорабиниҳои аҳамияти хуби тарбиявӣ дошта дар рушди дониши кӯдакон мусоидат намуда онҳоро ба роҳи дурусти зиндагӣ ҳидоят месозад. чунин чорабиниҳоро масъулини ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 8 шаҳри Турсунзода ҳамасола дар арафаи иди артиши миллӣ доир месозанд. ҳамзамон мураббиҳои ширхоргоҳи мазкур ба хотири истиқболи дигар санаҳои тарихӣ бахусус наврӯзи имсола низ тайёрии пухта мебинанд. имрӯз дар ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 8 бахшида ба рӯзи артиши миллӣ яъне 23 феврал як хушҳолие гузаронда шуд ки ин хушҳолӣ барои кӯдаконро дар сатҳи хештандӯстӣ ватаншиносӣ ва ҳисси баланди миллӣ доштан аҳамияти хеле калон дорад. ман дар ин ҷо як чизро қайд кардани ҳастам ки на танҳо дар рӯзи 23 феврал рӯзи артиши миллӣ мо тамоми идҳо тамоми рӯзҳое ки дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун рӯзи ид қабул карда шудааст бо як тантана бо як нерӯи баланд онҳоро ҷашн мегирем. ман аз фурсати муносиб истифода бурда тамоми мардуми сарбаланди ноҳияи Турсунзодаро аз самими қалб ба рӯзи артиши миллӣ табрику таҳният гуфта барои ҳамаашон тамоми ободиҳо тамоми сарбаландиҳоро орзу менамоям.